Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман, бозам ҳар рӯз шумо пайваста дар ватсапи мо менависед оиди кор ва бисёриҳои шумо мегӯед, ки апай Хосият, мо боварӣ надорем, ки действительно дар 6 моҳ як бор харид кунанд. Вале шумо дидесте, ки чӣ хел духтаро бисёр омадестиян қати мо кор кунӣ ва шумо просто вақтона мегузаронед. Просто бидрои интернета, дар бораи ширкати Атомӣ бихонед, бифаҳмед, ки дар оҷа чӣ обязанности дора. Ҳамунҷа нависагие, ки 6 моҳда як бор бихар. Барои ми, духтарако, агар маошҳои калон калон форатона, любое время рақамҳои мо да бинависед. Рақамҳои ман дар рӯи экрана. Бинависед оиди кор, ман шуморо пурра мефаҳмонам, дар командамон мегирумтон. Кори осонай, духтарако, маҳсулоти беҳтарин мехаред. Ман худам истифода бурдаистам: ай кремош, ай против морщин, ҳама чизоша гирифтестам. Кай ки результатша дидам, ҳатман шумо да мегум, ба хотире ки ман нав як 2-3 рӯз шуд истифода бурдаистам. Насиб, чойам мегирам, якҷоя эксперимент мекунем, чой барои харобшавӣ. Умуман, ҳама маҳсулоти Атомӣ беҳтаринай. Дӯстои азиз, шумо да дидесте, ки ҳар видеода мондаистам, оиди маҳсулот маълумот пайдо кунем, мегум. Ана, оиди кор, дӯстони азиз, инам хеле ойликҳои нағз нағз, ойликҳои калон калон. Духтарако, айхона нобуромада, расходи зиёд накарда агар хоҳем, марҳамат, рақамҳои мода бинависем, мо кори шумода мефаҳмонем. Дӯстони азизи ман, мо омадем завтрак, обед, чизбургер гирифтем ва най хеле макарону яй чиай, донаш 8 сомон буда. Аи гирифтем, ҷиянам бояд биявай, ждать дорем. Короче, беҳад рӯзи вазбин доштем, тозонда ҳамха одам бисёр. Ирӯз регистрация шид, ки ногуфтанӣ успеть накардем, мо уборка доштем. Эй худо, хай, гуфти одамо, коро нағз рафтестай, коро нағз шидестай. Пуло бисёртар шава, мерем, пулоро снимать мекунем. Ай Атомӣ, ана, чихе гуфтум, Ӯзбекистон рафтанием бо, худо хоҳад, ами рӯзҳои наздик. Плано бисёр, вақт кам, вақт беҳад кам, успеть намекунӣ. Як кор такунӣ, ки мебинӣ, ки уже як минут дар рӯзо гузашта. Тамошобино, пеш ҳамин моҳиё чӣ хел арзон буданд, ҳозир қимат қимат шидиянд. Моҳиё ҳама намудуш, ҳам пухтагиш, ҳам хомуш. И турецкий бошам, ба фикрам, ки турецкия. И филе в оливковом масле, 160 грамм. Раҳмонали магазин омада, хлопья ва ширхарӣ Равшан заказ карда. Тунец, тунец, их, каки тунец 15 сомона. Кижиёш қатъи одамои хонаи мо сер шаванд. Дӯстон, конечно, ҳеҷ кас сер намешавад. Кати иш чия? Тунец филе маслом. Пеш тушёнкаҳо ба мазза буданд, ҳозир не, тушёнкаҳо фат шидагиянд, ки сар. Скумбрия в масле, сельдь в масле. Э, шир туруш мешавад. Хай, бинен да, барои холодильник мо не работает. Макаронои гуфтагӣ, медонед, дар куҷоя? Да Ёвар. Одамо гуфтиянд, ки макароно дар куҷоян, апай Хосият? Дар магазини Ёвар. Аҷоибот неиш, калон калонаям. Хай, накфоратуна, макарони 157 сума. Ёвар биёен, любой намудуш ҳаст. Ман рӯз як кабудша нишон дода будам, диде, духтаро, кабудш уже нест, кабудша харидянд. И чисто итальянский макарона, ира мехӯре, тамом, век не забудете. Хлопья харидистям. Иш фарши, Дилафрӯз мегуфта, иш фаршивия, иш фаршиви, фаршиви. Фаршивия? Не, Несквик, итали Несквик сохтага, инамира. Инамира Несквик сохтага. Коко Попс не. Охи, ту бигӣ. Ту мегӯӣ Несквик сохтагама. Охи, Несквик сохтага. Ту ина гуфтани Коко Попс ай. И фаршивия. Зура ки сохта. Эй, инам Несквик, Несквик бигиред. На Орео. 75 сомон. Орео 75 сомон. Обычная, Не, вай кукурузи обычная, рост мо 15 сом. Ана ёра Дилафрӯз дар Германия кайф када мехӯрд. Пушташ чӣ дорад? Ира харида будум, иш нафорда буд акша. Пушташ лабиринт. Пушташ лабиринт дорад. Мехаридам ва ира нафорда буд толку. Орео. Oh my God. Орео мехӯрдан кайф када дар иҷа, дар куҷо Орео? Бас дига савдо шуд ку. Ин манган дорад. Ина ина. Не, и ваёш дурӯғай. Ина. Ина миёшо ку қати чиёш бинем. QR кодош. Ҳамира мегӣ? Бигар. Ин 51 сомон. Ту барои бача гирифтиш, барои ман ман намедонам. Ту гуфтеш, ман чӣ ман худа бошам Несквикам. Э, ина ми бигӣ. Майда, яъне тамом мешава. Ба- Ина биги, тамом ним тамом. Боз мира май даст мекунам. Ина мира май. 51 сом. Ин нимада ман хурда. Кадом? Ҳа, дале? Зура? Кукуруз ҳама витамин дорад. И ҳамура ги. Барои нархаш Бехари чӣ кана мехарад? 15 Ҷои сом. ида панҷта мегирӣ. Барои чӣ? Ма фаҳмидам, 15 барои вай гирифтам. Ами нархи ин неста, ё мегӯянд, ки ҳо, ҳамия инами 40,32. Ина иҷара бине, тамошо бино. 72 си. 72 си. Ҳоз дил мегамон чанд сом. Мезам. Ма дила гуфтам, бар аюҷа пурс, барое ки бисёр вақт ягон чи мехарӣ, дар иҷа дига нархай аҳамият наметиҳӣ, намира штрихкодша мери, уҷа мезан ҳами 51 20. Бакан даиҷа 50. Не может быть, бач. Ин 700 грамм навиштаге, кутам тарам. Неки уш вазн бура биги. Э, ҳардиш як чарамонали. Хулоса, подписчикон, навям Опел ду тира дидам. Дар ёдам раст, ки я 15 сол пеш ман хали мошин доштам да, ҳамоха дига катагӣ мекардам, как будто ки ман последний версия Мерседеса дорум. Баъди ҳамин мошино чалақ-палақ, аввай мошини навтар будак да, эвармай ам ки ҷои харида буд. Дига ҳами музыка баланд, дидо чи хелеа баланд, трезо ҳуй, ки ҳама дунё бифаҳма, ки ман мошин қати омада истам. Ана хеле бошавози а ва кирои катагӣ. Ана ҳози ҳама Опела дидам, ханда гирифт. Не ки ҳози ҳама Опелам надорам, дӯстои азиз. Ана ҳози пиёдаем. Намҷа ҷану мега, ва катагӣ мекардид 15 сол пеш. Ҳо, ҳоз не, ҳоз дошта бошам, катагӣ намекунам. Дӯстони азизи ма, мо шашлик пати каданем. Фаҳмидем, ки сихо намерасиянд. Баъд шид котлет пати шид. Фикрҳошон безебай, барои ки мо саросимаем, торик шавад, иҷа дига ҳечира намебинем. Тамошобино, сиёма омадем. Рамонали амҷа чӣ коре дошт, чӣ мегум? Ами торговый центри зур ха якта дига оз дар пеши мо кушодестиянд, дар пеши завод, ҷои цемент бозор да. Уҷарам мегӯям, зур мешава. Рафтем, эбонаковамона. Дӯстони азизи ман, и ҳам завтракай, ҳам обедай, ба фикрам, ҳам полдникай. Иҷада Дилафрӯзай, Шарафай, на инсонай, ҳама касай. Баъд рост офис мерем. Оз як кас омадестай. Азиз, ман пеши ягон офисо мерафтум, қандошон пур буд, изо мекашидам бигирам. Баъд вай ҳаме гирифтум да, банг манг мери, мегуфтум, ки амира мехӯра? Мегуфтум, оказывается, ҳами коргаро худшон мехӯрдиянд. Ина мо пур мекунем ку, худмон мехӯрем, ягон кас бегона як дола айбо қанд намегира. Бо тамом мешавад, мешинем, гап зада, хӯрдан мегирем. Карамелай хува. Ана карамел гуфтум, биёрем, оне ки Дилафрӯз тамом мекунад. Тамошобино, коғаз печать кунем омадем. Ҳамхе гармай, соат 4-ай, айни гармӣ вообще невозможно, бовар мекунӣ, и қадар гарм. Бозор да чӣ хел савдо мекунанд? Ҳаме ҷое ки кушодай, мақсад, крыша надоштагӣ одамо, савдогаро. Боса мо печать кардем коғазоро, такси 10 сумак наёфте. Гуфтем, ба рӯи парк айси мебироем, мерем қатли Афрӯзу Шараф. Ина коғазомон во 6 сум бояд чи ки ба рӯи парк бигзарӣ, бирай 6 сум начи намешава гузаришта. Дай самокати электронный, как раз сета қебта ма метониста бошум. Микрофон даҷибда. Иҷа соя ураҳа биняк, я дарахт нест, ҳама дарахтҳоро бурдиян. Ҳарчи инҷа соягӣ қати мегзарӣ, меюсун, асиёма мебурой. Барои то офиси мо рафта. Дӯстони азиз, иҷара бинед, чӣ салқинак, товус, диван. Иёра бинед, як ҷоштия. Корои моро напурсед. Ай худ юҷа айдори парк даромадем, аз омадем. Ташнагира мурдем, боз ёмадроем, об бигирем. Телефон мекафа ай ҷӯшира. Духтарако, мо гуфтем, ки наличии дорем набор Фейм, инами ай Атоми. И ҳам барои занҳое, ҳам барои мардҳои ай 30 боло, барои пешгирии морщинкаҳо. Дар бораш дар Гугл бихонед. Ширкати корейский ира таъсис метиҳад, дар он фирмае ки духиҳои Шанел, косметикаи Мейблин, Лореал меброяд, и дар ҳамонҷа меброянд. Ана и ба нархи рубл 7000, ба сомонӣ 850 сомониай, лекин эффектш как надай. Дар бораш бо як бор дига мегӯм, дар Гугл бихонед, ба хотире ки нагӯе, ки мо ин қадар таъриф кардистем. Як дона дорем в наличии, чандай доштем, ҳамаш рафт, танҳо як дона ҳай. Ана метавонем, ки бинависен комментарияда. Мо суроғамона дар видеои пештара мондагием, ватсапмона мондагием, тамос бироед, мо шумода бо пурратар гап мезанем. Духтарако ва мардҳое, ки ай 40 болоанд, аллакай глубокий морщина доранд, ожангҳое, ки аллакай паёш ҳастай, именно набори Абсолют ҳамира нест мекунад. Набора пурраш, полныйш 14 000 рубл, айнаӣ бошад 2800 рубл. Ҳами именно ҳами ампулае, ки нест мекунад ожангора, 2800 рублай, и ба сомонӣ мешава 350 сомонӣ. Наличии ду дона дорем, духтаро. Ана метавонед биёен, дастрас кунен, ватсапда бинависен. Оидуш бозам мегӯм, ки ай Гугл бихоне: Атоми, Абсолют, барои нест кардани морщинкаҳои глубокие, ки аллакай уже паёшо мондагиа.